Любой бизнес мекини, хо майдай, хо калонай, бояд мусульман мардым руша субсия накна. Изатло ҷон, инами Сауди дабди хайдай Сауди тамоми миллат ҳаст, тамоми лавз ҳаст. Та ай ҳамин мардум чӣ фаҳмидӣ? Кадом гап шуна? Ма ягон лавзшон нафаҳмид, ягон тоҷикӣ дам чӣ нестай? Ҳама яч интересан дам машид ки ҳама хандашон механдан, тоҷикӣ механдан. Нама данаму шаҳромадтон адве додум, бурдан 15 сутка қитоқда маҳкамам кардам. Иними қаодамай. Пузай, иними қаодамай. Визуфтиш чиай? Барои спрос дора. Инами раҳматирам рост мегам номали. Инами раҳмати да сабаби мардш. Иними шаҳромадтон ши. Ма финансироватат мекунам, ма спонсироватат мекунам.